Салом дӯстони азиз, ин канали Саимурод ТГ аст ва номи ман ҳам Саимурод аст. Рости аз ҳамаи шумо узр мехоҳам, якчанд вақт шуд натонистем навор пешкаши шумо карда, чунки рости ба баъзе масъалаҳои кор камтар бисёртар буд. Алҳамдулиллаҳ корда будем, вақт нашуд, фурсат нашуд ки мо ба шумо навор пешкаш кунем ва айни замон имрӯз хостем як навори нав аз Корея бошад, аз Корея пешкаши шумо гардонем. ин навори навбатӣ мо ба чӣ навор аст? Ба хотири он аст ки чӣ қадр ки мо аввал гуфтем ҳатман дар даруни Корея чӣ ҳастай, чӣ рафтааст, хулос хабарҳои тару тоза ҳатман пешкаши шумо мегардем. Мо ҳам алҳамдулиллаҳ ба ваъдаҳомон мешинем, ваъдаҳомонро фаромӯш накардем. ростӣ шукри худо дар тақрибан 1-2 ҳафта, боз ёки 1 ҳафта гӯем, хелиёда ба чизе ки ман дидаистам ва чизе ки ман худам эҳсос кардаистам, гумон мекунам каме ҳам бошад масъалаи кор камтар хуб шудагӣ. худам алҳамдулиллаҳ кор дарафтаистем, бачаҳорам бисёршон мепурсам шукр хай кор дарафтаистем ва мебинем ба чашмон. ва ба шумо дӯстон гуфтанӣ ҳастам, кадоме омаданӣ ҳастед, марҳамат. Ман як чизи дигара ҳама муҳимаш ба шумо фаҳмонам ки ман намегӯям шуморо ба хезе биёед, инҷо кор ҳаст. Ман ин хел гуфтам наметонам ва гуфтам наметонам ки шумо наёед. Фақат маълумоте ки ҳаст, информатсие ки ҳаст, ман метавонам ба шумо пешкаш кунам ва худи шумо хулосатано бароред, биёед ё ин ки наёед, ваш ихтиёр дар дасти шумо. Фақат ман ҳозира вақта метавонам ба шумо гӯям ки айни замон чӣ ҳаст дар Корея. Бале, хуб аст. Ман як чизи дигарам фаҳмонам шумода ки дӯстон, ягон агентство нестам, ман ягон чизе надорам ки ба шумо ваъдаам наметиҳам ки шумо биёед, ман шуморо ба кор таъмин мекунам ё ки шумо биёед ман кори ёфта дода метавонам. Не, хеле нест. Аслан дар Корея худашин хеле нест ки як касра гуфта биё, шумо биёед, мо иҷа кор тайёр аст, шуморо ба кор мақсад вай кунем, таъмин кунем. Ин хеле нестай дӯстони азиз. Ман надидам рости озӣ. Миёед даруни Корея медуроӣ, баъд дар омадан баъд маълум мешавад ки шумо ба чӣ кор аст. Инҷо бисёри корҳо ҳастанд ки имрӯз аст дар дига кори, пагаҳ бошад дар дига кор. рӯзе мешавад ки мисол 1 ҳафта як корда мера, 1 моҳ як корда мера, буд аввал буд дига корда мера. Хеле барои чӣ ман шуморо гарантия наметавонам ки кафолат наметиҳам ки шумо биёед инҷо кор аст. Барои он ки масъалаи документе ки мо қонунӣ надорем, иҷозати корӣ, ба ҳамон хотир мабодои қонунӣ бошад ки моро ба кор қабул кунанд. Кор бисёр аст, кор хеле ҳам бисёр аст. аз сабабе ки мо ҳуҷҷати корӣ, ҳуҷҷати барои кор кардан ки надорем, наметавонам гуфта ки шумо биёед ман шуморо ба кор таъмин кунам, ё ин ки ба фалон ҷо кор аст, ман шуморо адрес диҳам. аз ҳамин сабаб мабодои документ бошад, иншоалло кор хеле бисёр аст инҷа. ва чӣ гуфтанӣ ҳастам дӯстони азиз? бисёр бародарои ҳастанд рости ба ман шикоят карданд. Ин шикояти ман ҳам ба бародарои дар даруни Корея будан аст, будагӣ ҳастанд, бародарои тоҷик. Рости ман якчанд бародари худро пурсидам, якчанд дӯсти худро пурсидам чӣ тавр аст кор, дар чӣ коро ҳастӣ, аз кадом тараф омадӣ. Қариби ҳар як бародарро бинам ҳатман як суоле мекунам аз ой, чунки чизе ки худам мебинам бо мехоҳам аз дигарон шунавам. Рости якчанд бародар шикоят кард. Чӣ шикоят кард? Шикоят кард ки бародарои тоҷик, ман бад гуфтани нестам бародарома, ҳамаш ин хел нестам, баъзеаш ягон касое ҳастае ки хулас бародаро шикоят карданд ки моро ба кор бурда чӣ хел гӯем, хулас нахостанд ки дигар бародаро кор кунанд. Масалан кас дар он Корея медонад аҳволи иҷа чӣ тавр аст, ба чашми худ дидагӣ аст. Як нияти баде доранд, баъзеаш як нияте доранд ки фикр мекунанд ки мо ё ки дигар бародарои нав меомадагӣ омада мо ҷои кори вайёро мегирем, ё ин ки мо вайёро аз корашон меронем. Намедонам чӣ мақсад доранд.
ҳама як рӯз кор мекунанд, бечора нав омадагӣ забонро намедонанд, ҳеҷ чиро намедонанд. хулос як коре мекунанд ки ҳама одамро оё аз кор ронанд пеш кунанд, ё ин ки коре мекунанд ки дар ҷои вай дига одам авай кунанд. ҳамин хеле шикоятҳо ба ман шуд. барои чӣ ман пешкашмо аз гуфтанӣ ҳастам, пешкашмо карданӣ ҳастам. дӯстони азиз, бародарои карибагӣ, илтимос, чизе ки дар Россия гузарондем, ҳамдигари бародарои тоҷикҳо ҳамватанони худро фан кардем, пулашонро гирифтем, дигар масъалаҳо қатъи дар ин ҷо алҳамдулилла фанкунӣ пулгирӣ нест, надидам, то ҳозира нашунидам. накунед ҳамун корое ки дар Россия кардем вай кардем, дар инҷа такроран нашавад ҳамин чизо. ҳама шумо хоҳиш мекунам бародаро, метавон як бародарро дастгирӣ ки як роҳ нишонта, як сухани нағз гӯ, наметавони залал нарасона халам. ман ин сухана бо мегӯям ба одамое ки ҳамин хеле ҳастан, ба ҳамон дахл дора. бо ҳамад хафа нашавед ки мисол омадааст моро хеле мегӯянд. Не, ман ба ҳамад алҳамдулилла бародари хубе ҳастанд ки дастгирӣ мекунанд. тоҷикҳо бародаро бисёрша ман дидам хелам дастгирӣ карданд. ва рости ман худам як чиза пешкаш мекунам, худам аз чиқале ки гуфтам, ман чизере ки худам мебинам ва аз сарам мегузорам, ҳавая ба далел, ба гарантия мисол гуфта ба шумо пешкаш мекунам. наметавонам аз дани як кас шунида ба шумо вай кунам. ба шарти шуном айдаи 10 кас 15 кас мешунам, баъд пешкаш мекунам. оё рост ё дурӯғ. ман худам кор мекардам дар як ҷо, рости як 4 рӯз 3 рӯз кор кардем, 7 нафар будем, бародарои тоҷик набуданд. аз байни 7 нафар якта ман будам ки нав омадагӣ забонро намедонистам ва ҳуҷҷати корӣ надоштам. чиқале дигар одамо аз 6 нафаре ки буданд ҳуҷҷати корӣ баъзеш доштанд, баъзеш студент буданд ва ё ҳуҷҷат доранд, баъзе кореисои мисол Ӯзбекистона, Россия буданд ва ё корейси забони ҳамун 6 нафар забонро медонистанд. ман барои чӣ ина гуфтаистам аз мефаҳмонам. ва рӯзе шуд ки 4 нафар лозим шед. ман вазъият карая гуфтаистам 4 нафар лозим шед, 3 кас бояд аз кор меронданд. уже кор кам шуд баъд 4-рӯзагӣ ва баъд ба ман вай кардан, мана раис монгӯя мана интихоб карду бо 3 нафари дигара, уже 3 нафар парид. ва ё ман забонро кунам медонам, ё чӣ мегӯянд, ҳис мекунам ки чӣ гапе рафтаист, асалакай кам беш забонро медонам, чӣ гуфтан шо мефаҳмам, гап зада наметавонам. дар мисол ҳамон вақт соатҳо зини якчанд қа пеши кор воқеа шуд ва хостанд ки ман аз кор дар ҷои ман дигар касае кунанд. вақте ки мо ака таъриф накунем ки мо коргар ҳастем ё ки ҳунарманд ҳастем, худованд ба чизе ки ба мо насиб аст. вақте ки ман аз дастам ки меомадам кор ба ман кор кардан маъқул кишид, ба ҳамон раисам, ба ҳамон саҷан натонистанд ҳамон одамое ки ман аз кор ронанд дар ҷои ман худшон авай кунанд. чиқале ки пеша гуфтам бародаро шикоят кардани масъалаҳо қатъи натонистанд ки ман аз кор ронана худшона дар вай кунанда задан вай кардан, черес кардан, гап задан ба соҳиби кор вай отказ кард. мо через самушел мем, через арбайт ки мерем, через офис 2-3 нафар мо сардор дорем. натонистанд аз онҷо омада ба самушеле ки моро кор мекард ба оҷо шикоят кард, оҷам натонистанд, барои ки мана аз соҳиби кор заказ шуд ки фалоне биёяд ба кор. вақте заказ кард вай дига ҳеҷ кас кор карда наметавонад. барои ки бинед мо барои як чизе ки бародаро вақте аз дасти шумо ҳунар мебиёяд, аз дасти шумо кор мебиёяд, омадед хушрӯ адушӣ кор кунед аз таҳти дил, ҳам пул ҳалол шавад, ҳам вақте кор карде ҳунар доред, вақте як коре мекунед, агар шуморо ҳам фандам кунанд ваям кунанд, не ки заказ ай боло ки мешавад саҷан, яъне ки раис дига шуморо ҳеҷ кар ронда наметавонад кор. баъд авай ман алҳамдулилла бо дигар кор пешкаш кард, як 20 рӯз дига дар оҷо кор кардам. хулос ҳамин хеле чизо бисёра ман ба кадоме гуфтанӣ ҳастам, аз ҷумла ҷавоно, мо ҷавоно ман бисёрша дидам, мебинам меоянд алҳамдулилла хай коргар ҳастанд, ки як чанд нафареро дидам ки мисол тоҷикои худмонаму дигар миллатҳоро ҳам дидам қатъим кор кардан ё ки рафтан омадан дар дигар корҳо меоянд, чӣ хел гӯям, нокора ба тоҷикӣ гӯям, ба русӣ чӣ хел гӯям, сачок мегӯянд, чӣ мегӯянд, коргар не, сачковатӣ мекунанд. меояд шуморо хафа накунад, мегӯяд дига кор нара, як рӯз иҷа рӯй мекунад, меояд бекор мемонад, баъд як рӯз кор накунад, ҳафтаига бекор мемонад. аз кадоме ки омадане аст хоҳиш дорам ки масъалаи кор ҳамин хел аст, ман ҳамин сирре мевая гӯям.
мебояд ҳатман кор кунед, аз вайтон омодаги адуша аз таҳти дил кор кунед, карес шуморо нағз мебинад. Бо чиқале ки ман гуфтам, ба шумо бо кор таъмин карда метавонед, кор бошад даъват мекунад, не ки кор накарди вай кади чиқал гӯям ба маҷбурӣ кор кардӣ, ин залали худат аст, кор намебиёяд ҳама хел. Ва ман як чизи дигара бо охир дар шумо гӯям дӯстон, иншоалло ки як масъалаи документатсия ҳаст. Ман дида баромадаистам, бисёр роҳҳо шудан, рости то ҳозир ман намедонистам ки аз паспортҳои тоҷикӣ чӣ хел мебиёянд, ё ки ба имина ҷавоное ки паспорти шаҳрвандии Россияро доранд, ба масъалаи студентӣ хондан. Хеле роҳи осонаш аст инҷо. Ман дида баромадаистам, худам ҳатман ҳатто худам ба ҳамин масъалаҳо документ вай кардастам ки ояндада хоҳиши хондан дорам. Инҷа дидам ки осон аст, вариантҳош бисёр ҳаст ва ҷавоно аз ҷумлаи онҳое ки мактабро тамом кардагӣ аллакай мисол дар Тоҷикистон маблағ нашуд, фурсат нашуд хондан, ё ин ки дар Россия, и аввалан ба шаҳрвандони Россия дахл дорад, ба шаҳрвандони Тоҷикистон дахл дорад. Роз мегӯям, вай кардан наметавонанд мебиёянд хондан. Инҷа роҳҳош аст, мекамтар кор мекунӣ. бо аз ҷумла онҳое ки забони англисиро хуб медонанд, беҳад роҳҳои осонаш аст. дар инҷо беҳад аз ҳамаи шумо хоҳиш дорам, мабодое ки аз сидқи дил нияти хондан доред ва кӯшиш доред ки бихонем. Наметавонем дар Россия корҳо медонам 20 000 30 000 оилак мегирем, аз худи худмон обеспечить намекунем. ман худам дидам, омадам Россия, 2.5 сол дар Россия будам. инҷо роҳҳош бисёр аст, камтар кор мекунед, ба хондантам пул мешавад, ба ҳамаш. ман ҳозир иншоалло ба ин масъала отделно суҳбат мекунам, отделно видео мекунам. хостам аввал ман ҳамон чизро худам гузаронам, худам бинам, гарантия аст, кафолат ҳаст ки ҳамин чиза ҳаст, документша ман кардаистам. вақте ки фаҳмидам ки ҳамин чиз аниқ ҳаст, чӣ хел ҳаст, чӣ кор кардан накор, иншоалло пешкаш шумо мекунам дӯстон, ба ҷавонои дахлдори сухано, ба шахсоне ки студент шидан мехоҳанд ояндада. як чиз дигара гӯям ки агар ки ранги Тоҷикистон дам аст, ман Тоҷикистон камтар таҳсил кардам. ранги Тоҷикистон бисёранд студентое ки ҳастанд, ба ном студент шида гуфта фахр мекунанд, мераванд, аммо дарсро намехонанд, ки гӯям через мекунанд, ягон чизе мекунанд ки худшона пеш бурдан мегиранд ба сум ба дигар чиз. Аммо дар ин ҷоҳо ба сум намешавад, фақат хондан дар кор, дакала хондан дар кор, ки шумо ҷавоб тиете, шумо далши рафтан гирад ҳуҷҷат тиян. Бугӯи ки ман Кореяда хонданӣ мерам, ё ки Америкаш, ё ки дигар ҷоҳош, ин ҷоҳо онтар нест. дӯстони азиз, ки биёед шумо мабодое ки аз сидқи дил хондан завқ доред, иншоалло ман видео мекунам ҳатман, аммо ҳозир не, баъди як чанд қабаре ки вақт дар кор барои ин. ман аввал ҳуҷҷатҳошо полне вай кунам, баъд боварӣ кунам худам да худам ки ман ҳамин хел шудам, гузаштам, дидам, баъд пешкаш шумо мекунам иншоалло. чиқале ки аввал да ман видеои аввал дар видеои бародармон Тоҷдорком ман вай кардам, иншоалло мақсади ман танҳо барои кор кардан набуд. ман рости 2014 мактабро тамом кардагӣ, аз ҳамон сол то ҳозир 2019 шуд, 5 сол шуд. На, ман ҳамқадр кӯшиш дорам якам ки ҳар сол мехоҳам дохил шавам дар Тоҷикистон ё ки дар дигар ҷош, аммо маблағ намешуд, ё ки як сабаби мешки нашуд. 5 сола ман, аммо ҳозир бошад ман инҷа дидам, инҷо иншоалло ки ба мақсадам расидаистам. иншоалло ният дорем, дуогӯ бошед дар ҳаққи мон ки ба мақсадмон расем, ҳам дар ҳаққи шумо дуогӯем иншоалло. ва рости навор бисёр нашавад, вай мекунем, суханро кам мекунем, иншоалло вақти ёфта ба пешкаши шумо мекунем наворҳои нав. ва як чиз дигар хотирам барои дӯстони азиз ки ин наворҳо ба ҳамин ҳозира вақту соат дахл доранд. чиқадар гуфтам масъалаи кор камтар хуб шудааст. мабодое кадоме ки ин наворро баъди 5 моҳ, баъди 3 моҳ, баъди 1 моҳ, баъди 1 сол дидед, ҳатман поёнашро дида мабодое ки мисол вай нашавад, ин наворҳо ҳамин вақт соатро моҳи август уже сентябр қариби хатм мешавад, ҳамин вақтҳо дар тааллуқ дорад. ба ҳамин хотир аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, илтимос дар комментариҳо нанависед ки мано кор ёфта барои мо. рости чанд касо
бисёр гапҳои вай гуфтан ки хайнира дигар видео мекунем иншоаллоҳ масъала дошта ва барои омадан бошад. Дӯстони азиз нависед, иншоаллоҳ ман ёрдам мекунам. Чӣ хел омадан ягон қине надорад. Ман чӣ хеле ки худам омадам, бовар кунед, гумон мекунам як одами гунг ами Корея омада метавонад. Агар ки хеле талант дошта боша, хоҳиш дошта боша, ягон мушкил нест омадан ба Корея. просто ҳами вай кардан дар корда. Мо дар ҳақиқат ман аз худам фикр мекунам, ешан фикр мекунам, вақте дар Россия будам, қариб ман зиёда аз 1 сол видео тамошо мекардам. Ина шумо мепурсидам вай шумо чӣ хел рафтан дар кор, чӣ кор канан дар кор, зиёда аз 1 сол. Вақте омадам гумон кардам вапшо осон, дар ҳақиқат осон, ягон ҷои вайш нест, тарс, ягон ҷои нофаҳмоиш нест, ё ки дар омадан ҷои хоб мушкил нест. Иҷа просто камтар маблағ дастон бошад ки бекор мондедам, дар кисиятон бошад ки тонехтон расходтон вай карда ҳамин қадар. ва бисёр як халқи хуб аст. Ҳамин чизеро ки пурси чи кадом адресара ҳамин надонем, ба ишора ба вай нишон метаҳед ки ба куҷо ба чӣ вай ка. хулоса дӯстони азиз, аз шумо як хоҳиш дига дорам. барои чи ин хоҳиш рости баъзеҳо гӯянд мумкин фикр мекунанд ки барои маблағ кор кардан бошад, ин видеоро карда эҳсас ё ки сум кор кардан. намехоҳам дурӯғ шавад. Дар ҳақиқатҳо мо мабодои маблағ видео шавад маблағ кор кунем, ина ҳам дар фикрмон ҳаст, не ки ростша мегӯям, вале ман намедонам ки чӣ хел сум кор мекунанд на ютуб. ҳатто зуманиша чӣ хел чӣ кор кардан дар кор штоби сума кор кардам. Ман бовар ки иша намедонам, дар ин масъала шало фикрам накардам чӣ хел аст. фақат як бародар ман чӣ хел гуфтам, бародарам видеоро каналро сохта дод, ман видеомо нишон дод, монда истам. Дигарашон рости намедонам. Ба ҳамин хотир аз шумо як хоҳиш, подписатсия кунед дар канал, поделитсия кунед дар дӯстон. Ба чӣ хотир гуфтаистам ина? Ба хотири он ки бинанд дӯстони дигар, бародарои мо бинанд ва биёянд ба Корея, ки ин хеле хуб аст омадан. барои чӣ? Барои он ки аз ҷумла ҷавоно, ман бинед дар ҳар як суханам барои ҷавоно танқид мекунам, барои ки калонсоло аллакай ва ё хеле фарқи калон дорад инҷо, барои ки ва ё дар дигар соҳа, дар дигар вай ҳастанд, ҷавонҳо дар дигар ҷавонҳо оянда доранд, мешаванд оянда. Шумо ман мехоҳам бинед хеле як чизигара, масалан мисол меорем, дар Россия хуб зур кор кунед, агар оила ки 50 000 бошад, ман чизе ки худам дидам, мумкин ки 20 ё 25 000 дар дастат ҷамъ шавад моҳона. Асталниш мондагиш да патент, да квартира, да дигар аз худша бинем 20 000 ё 25 000. адаиҷа худованд як барори корти як роҳ шаёвӣ, иншоаллоҳ ки мумкин да 5-6 рӯзам пула кор кунӣ, мумкин да 10 рӯзам пула кор кунӣ. Бинеда чистан вая ҳамин чизе ки ман дидаистам, не ки тоқат кардан дар кор. ман худам бовар ки як моҳ бекор будам, чунон зиқ шидам, чунон як чӣ хел гӯям, беҳад ҳатто бародарое буданд ки шояд бинанд видеои моро, дар пеш мо хисан рафтан аз зиқӣ ва аз бекорӣ. Ман қариб монда буд, як чанд гӯям як ҳафтага бекор монда, манам мегаштам мерафтам, не ки тоқат кардам, аз худо дуо кардам, вайкин тоқат кардам, аммо худованд ба ман дод, бо ина кор шуд. ва дӯстон ба ҷавоно, бовай бурга ҷавоно мегӯм, вақтои холигиро ютуб да бинед, корейский язик аст, мисол английский язик аст, аз вақти худро чем аз даруни ютуб биромадан, як кинои туркӣ сериал гӯям, ё ки як чизои бемаъне тамошо кардан, дар рои як каналое ки як масалан забон омӯзӣ кунед. Ман ҳозир алҳамдулилла забони корейсиро таъриф намекунам, навда 2 дарсша, уже 3 дарсша, иншоаллоҳ ки погода надорам, 3 дарсша, аз ҷои ки ман ҳам кор мекунам, ҳам мехонам, камтар вақт камтар аст. вапшо осон аст, ёд гиред, хонед, пеш аз омадантон каме ҳам бошад, хонед вақти худро, дар як рӯз 1 соат вақт, бисёр айдам 1 соат, як кино я сериал тамошо мекунам, авая тамошо мекунем. дарс хонед, осон ёд гирифтан, агар дар дил, ба шарте ки завқ бошад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, аз ҳама шумо хоҳиш дорам, каме ҳам истифода баред ҳамин чизо. афсӯс ба забони тоҷикӣ, корейский тоҷикӣ дарс нест, ман наёфтам ростӣ. ман ба ютуб бесплатно, ки бепул намехоҳам расход кунам, бепул дарс хондаистам, роҳҳои бепулшам аст.
фақат ҷустуҷӯ кардан дар кор. Аз ютуб урусӣ кареси аст бисёра рости ҳар муаллимаш ҳар хел дарс метиҳад. Ман аз иншоалло дар поёни видео силкашро мемонам, дар омада ҳамон каналро беҳад ба урусӣ вай мекунад, урусӣ кареси беҳад хушу дарс метиҳад, осон мефаҳмонад. аз аввал камтар қиинтар аст, баъдан осон аст, беҳад осон аст. вақте ки камтар тоқат кардӣ рафтари вай кардан гирифтӣ, осон аст. ҳамин хотир дӯстони азиз дар канал подписатсия кунед, бо бори дигар лайки худро гузоред ва дӯстони худ паҳм кунед, то дигарро бинанд. боз бори дигар аз шумо хоҳиш мекунам ва фикрам аз шумо ҳечи намерояд, як подписатсия кардан инам ягон аз шумо ягон чӣ кам намешавад, ёрдам ба мо мешавад ки мо рости ман бисёр видеоҳо чӣ қадар гуфтам, бисёр видеоҳо ҳастанд, аммо канал ки кам обуначӣ дорад наметавонем. ҳозир ма пешкаш мекунем, мехоҳам канал ки камтар подписчик бисёр шуд, баъд пешкаш кунам, хуб мешавад, барои ки ҳама бисёр одам мебинад. ҳамин ман мунтазирам ки канал камтар вай калон шавад, ба пешкаши шумо гардонам. боқи худованд нигаҳбон дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. хай бинед дӯстон, омаданӣ бошед, маълумот гиред, бод аз дӯстони худ, бо як бор дигаро бинед. ман чизе ки ҳозир дидаистам ҳавая пешкаши шумо кардам. бо гуфтанӣ ҳастам ки ман ба шумо намегӯям биёед кор ҳаст аниқ, хел гуфта метавонам, фақат вазъиятро ба шумо расонданӣ ҳастам. масъалаи кор ҳаст ё нест, ё ки шуморо таъмин кардан ҳечи ман ба шумо ваъда наметиҳам. фақат хайна гӯед ки дастгирӣ барои омадан ҷои хоб ё ин ки раҳ чӣ хел омадан метавонам. боқи худованд нигаҳбон. салому алайкум.